салому дуруд дӯстони гиромӣ. Ин ҳам дили инсон дар дохил чӣ хел кор мекунад дар ҳолати 3D. бибинед қудрати илоҳиро ки масалан чӣ хел кор мекунад ва чӣ хел мо бояд шукргузор набошем. дар айни ҳол шумо дохили дили инсонро мебинед чӣ хел кор мекунад. клапанҳоро дидед, сония ба сония якташ агар як лаҳза як сония дертар агар пешу ақиб кор кунад, аллакай яъне умри инсон ба охар мерасад. ин ҳам яке аз неъматҳои худованд. дар ҳақиқат ҳамон тавре ки шумо мушоҳида мекунед, тарзи кор кардани дил як мӯъҷизаи илоҳӣ ҳаст. то ба имрӯз ақлу илму башарият оҷиз аст ки нисбати дарку фаҳми он. оне ки маро ҳамдаму ҳамёру ҳабиб аст, худо аст. оне ки ба дарди дили мискин табиб аст, худо аст. оне ки ба дурӣ зи ҳама дуртарин аст, худо аст. оне ки ба дил аз ҳама бисьёр қариб аст, худо аст.